агар варзишгоҳи деҳаи моҳинави ҷамоати деҳоти турсун тӯйчиви шаҳри турсунзодаро обод намекардем, дигарон соҳиб мешуданд, гуфтанд сокинони маҳалла. ҳамин тавр варзишгоҳ аз даст нарафт ва мардум акнун имкон доранд чорабиниҳо ва дигар маҳфилҳояшонро дар ҳамин ҷо доир бисозанд. қобили тазаккур аст ки айни ҳол сокинони деҳаи номбурда гирду атрофи варзишгоҳро маҳкам намуда ба амалисозии дигар корҳои ободонӣ ҳам шуғл меварзанд. ҳатто пиронсолони деҳа низ дар ободии варзишгоҳ ҳисса гузоштанд. якчанд ниҳолони ороишӣ ва сояфкан бо дуои неки пирони деҳаи моҳинав 2 шинонида шуд. дар мавриди анҷоми корҳои ободонӣ раиси кумитаи маҳаллаи моҳинав Рӯзи Қулбегиев чунин ибрози андеша кард. чихел ки дида истодед ман ҳаминҷа як ҷое ки бачаҳо ҳамин аввал пешбозӣ мекарданд варзишгоҳ ҳисобида мешуд. ин ягон дар қайди ҷамоат ё шаҳр набуд. инҷа мо мана ҳозир ҳаракат кардем бо қарори раиси шаҳр, бо дастгирии раиси ҷамоат, бо дастгирии наҷоти кӯдакон ки мо ба ман ҳамин сетка симтӯрою оханоям ҳамин дастрас кардан ба ёрдам додан. мо ҳамин қуввати халқ кати ҳашар кати ба таври ҳашар кати гирди ҳамин варзишгоҳ маҳкам кара содем. мо мехоҳем ки оянда барои ҳамин халқ ҳозир чӣ хел ки медонед ки ҷой танг мисол як тӯю чорабини ягон маърака наврӯзӣ гузарондан ба ҷой намерасад. мо ҳаминҷа оянда мехоҳем ки тӯйҳои мардум баргузор шавад, чорабини наврӯзиҳо баргузор шавад. барои ҳамин мо ҳаракат карда ҳамин корро вай ки анҷом расонида содем. худо хоҳад то ҳамин дар арафаи ҷашни ҳамин наврӯзи байналмилалӣ худо хоҳад ин варзишгоҳ кушоданӣ ҳастем. то ин дам варзишгоҳ ба тавозуни ягон идора ва ё мардум нагузашта буд. аз ин рӯ нафарони дигар мехостанд ки ин ҷоро ҷои қумуш ағалрезӣ кунанд. дар натиҷаи заҳмати сокинон ва гирифтани қарори раиси шаҳр варзишгоҳ ба тавозуни мардум гузашт. ҳоло таъмиру тармим дар варзишгоҳ идома дорад. акнун сокинони се маҳалла моҳинав 1, моҳинав 2 ва деҳаи меҳнат ки қариб 4000 нафарро ташкил мекунанд бо варзишгоҳ таъмин шуданд. нуктаи дигари қобили зикр он аст ки сокинони деҳаи моҳинав 2 таҳти роҳбарии раиси маҳалла Рӯзи Қулбегиев дар ободии кӯчаҳои макони зисташон низ ҳиссагузорӣ мекунанд. то имрӯз як қатор шиёру овизаҳо насб шудаанд. мардуми ин деҳа низ бо дарки масъулияти баланди ватандӯстӣ иди наврӯзи имсоларо бо хушнудӣ истиқбол гирифтанианд. гузориши Дилшод Раҳмонов ва Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.